Сархати хабарҳо. Назорати муҳоҷиронро дар Русия сахттар мекунанд. Ҳалокати зани ҳомила ва шавҳараш аз дуди ангишт. Рӯйхати бонкҳои низомсози Тоҷикистон нашр шуд. Салом, бинандаҳои азиз, бо умеди тансиҳатии шумо навиди бомдодиро аз Душанбе тақдиматон мекунем. Имрӯз 25 январ аст. Волии Москав хостааст ҷараёни ба иҷора додани хонаҳоро дар пойтахти Русия сахттар кунад, ҷое ки ҳазорҳо муҳоҷири тоҷик кору иқомат доранд ва барои будубош хонаҳои мардумро ба иҷора мегиранд. Андрей Воробьёв рӯзи 23 январ дар як нишаст бо ҳузури намояндагони ҳукумат гуфтааст, раванди ба иҷора додани манзилҳо дар вилояти Москав ва ноҳияҳои атрофи он беназорат мондааст. Пешниҳод карда, ки мавридҳои ғайриқонунӣ ба иҷора додани хонаҳоро ошкор ва назорат кунанд. Ӯ гуфтааст, сокинон ба далели зиёд будани теъдоди муҳоҷирон дар манзилҳои иҷора ба мақомот муроҷиат карда ва гуфтанд, муҳоҷирон гурӯҳ-гурӯҳ зиндагӣ мекунанд ва бо рафторҳои худ кӯдаконро метарсонанд. Дар ҳамин ҳол, дар пайи шикояти баъзе аз сокинон дар гӯшаҳое аз вилояти Москав дурбинҳои назоратии иловагӣ насб хоҳанд кард. Аз ҷумла дар Котелники дар минтақаи ҳаммарз бо бозори Садовод, ҷои кори садҳо муҳоҷири тоҷик. Ҳамчунин шумораи маъмурони пулисро дар кӯчаҳо афзоиш хоҳанд дод. Як зану шавҳари ҷавон дар дохили ҳамом аз дуди ангишт ҷон доданд. Ҳодиса рӯзи 22 январ дар ноҳияи Кушониёни вилояти Хатлон рӯй дод. Шариф Бекшоев 26 сола буд ва ҳамсараш Оишаи Саидқулзода 21 сол дошт. Мақомот гуфтанд, ин ҷуфт нав издивоҷ карда, Оишаи Саидқулзода дар батнаш тифл дошт. Давлатбек Қувватзода, масъули кумитаи ҳолатҳои фавқулода дар ноҳияи Кушониён, гуфт, ҷасади зану шавҳари ҷавонро наздиконашон ёфта ба мақомот хабар доданд. Дар як ҳафтаи охир бори дуюм аст, ки марги зану шавҳар аз заҳролудшавӣ дар Хатлон сабт мешавад. Истифодаи ҳезуму ангишт дар аксар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон василаи асосии гарм кардани хона аст. Ҳар сол чанд нафар заҳролуд шуда ба ҳалокат мерасанд. Рӯи кӯли яхбаста дар деҳаи Нурободи шаҳри Нав макони хоккейбозии наврасону ҷавонон шудааст. Онҳо мегӯянд, байни деҳу кӯчаҳо гурӯҳ ташкил карда сабқат мекунанд. Хоккейбозӣ дар ин макон 10 рӯз боз идома дорад. Чӯб ё чавгонро аз шохаи дарахтон сохтаанд ва хоккейбозон мегӯянд, оби кӯл кам асту бозӣ дар рӯи он хатарнок нест. Сокинон мегӯянд, бори охир кӯл соли 2008 ях карда буд. Зимистони имсол дар Тоҷикистон ғайримаъмулӣ омад. Оби баъзе руду кӯлҳо ях баст, аз ҷумла баҳри Тоҷик, обанбори калонтарин дар шимоли Тоҷикистон ва руди Панҷ, ки Тоҷикистону Афғонистонро аз ҳам ҷудо мекунад. Барфи зиёду кӯлҳои яхбаста боис ба шодии кӯдакону наврасон гашт, аммо яхмолакбозӣ дар обанборҳои яхбаста боиси мусибату фалокат дар чанд хонавода ҳам шуд. Танҳо дар як ҳафтаи гузашта дар кишвар 4 кӯдаку навраси аз 4 то 16 сола ба ҳалокат расиданд. Самира Гавҳарӣ 2 сол пеш ҳангоми ба қудрат расидани Толибон дар донишгоҳи Кобул мехонд. Ба сабаби қонунҳои сахтгиронаи ин гурӯҳи тундрав дигар наметавонад таҳсил кунад. Бо ин вуҷуд тасмим гирифтааст унвони илмӣ бигирад. Чӣ гуна? Ба телевизиони Садои Амрико нақл кард. Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. Самира Гавҳарӣ 22 сола, донишҷӯи факултаи ҳуқуқшиносии донишгоҳи Кобул. Замоне ки имтиҳони хатмро месупорид, дастури ҳукумати Толибон дар бораи маҳдуд кардани дастрасии духтарон ба таҳсил дар донишгоҳҳои Афғонистон содир шуд. Воқеан бо шунидани аз ин хабар хеле шӯка шудам. Аслан натонистам бовар бикунам, аслан натонистам қабулш бикунам. То замоне ки ман омадам фарзош ба пантун. Гавҳарӣ, ки мехост мудофеи ҳуқуқи занон шавад, гуфт, дар замони ҳукмронии Толибон занон дар Афғонистон аз ҳеҷ ҳуқуқе бархурдор нестанд. Асоситарин ҳаққашон амин ҳаққи таҳсил, ҳаққи кор, ҳаққи озодии фардӣ мебошад, ки мутаассифона ва бадбахтона дар Афғонистон мо надорем. Чанд рӯз баъд аз манъи таҳсили духтарон дар донишгоҳҳо, Толибон ба кори занон дар созмонҳои ғайридавлатии дохилӣ ва хориҷӣ монеъ шуданд. Толибон, ки дар моҳи августи соли 2021 қудратро дар Афғонистон ба даст гирифтанд, алайҳи занон чораҳои саркӯбкунандаро ҷорӣ карданд. Аз манъи таҳсилу кор гирифта то сафар бидуни шавҳар ё падару бародар. Бо тамоми ин маҳдудиятҳо Гавҳарӣ бояд дар хона бемонад, аммо тасмим гирифтааст таҳсилашро идома диҳад. Ба гирифтани курсҳои онлайн, ки аз тарафи ниҳодҳои бисёр мӯътабар баргузор мешавад, онҳоро таъқиб мекунам ва ҳамчунон онҳоро яъне пеш мебарам. Самира Гавҳарӣ то ҳол умед дорад, ки рӯзе риштаи ҳуқуқшиносиро хатм ва дар Афғонистон ба ҳайси ҳуқуқшинос кор мекунад. Ҳама чизе ки мехоҳанду мехоҳед дар ин ҷо ҳаст. Тозатарин ахбор, гузоришҳои видеоӣ, шарҳи ҳодисаву таҳқиқоти журналистӣ. Замимаи Радиои Озодиро насб кунед ва ҳамаи инро бо ангушт задан ба телефони ҳушманди худ ба даст биёред. Бонки миллии Тоҷикистон рӯйхати бонкҳои ба қавли масъулонаш низомсози кишварро барои соли 2023 муайян кардааст. Ин феҳрист соле як бор таҳия мешавад. Ба ин тартиб дар рӯйхати нав Амонатбонк, Ориёнбонк ва Эсхата бонкҳои низомсози Тоҷикистон номбар шуданд. Бонки аввал давлатист. Ориёнбонкро Ҳасан Асадуллозода, яке аз пайвандони раиси ҷумҳури Тоҷикистон, раҳбарӣ дорад. Ҳамзамон бо қарори Раёсати Бонки Миллӣ дар феҳристи ташкилоти қарзии эҳтимолӣ барои соли 2023 созмони Имон Интернешнал зикр шудааст. Дар гузашта Тоҷиксодиротбонк, Агроинвестбонк бонкҳои низомсози Тоҷикистон ном бурда мешуданд. Ҳарду бонк чанд сол пеш муфлис ва барҳам дода шуданд. Бахши якрӯзи таърихро ҳамкори мо Хиромон Бақозода тақдим мекунад, ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихии 25 январро фаро мегирад. Низомии Ганҷавӣ, шоире ки мегӯянд яке аз беҳтарин офарандаҳои достони ишқии Лайливу Маҷнун аст, 9 аср пеш зистааст. Шоиру мутафаккири форсу тоҷик ва зодаи шаҳри Ганҷа имрӯз ифтихори адабиёти классикии озарбойҷониҳо ҳам ба шумор меравад. То имрӯз девони ашъор ва достонҳои хамсаи иборат аз 5 асараш Мағзануласрор, Хусраву Ширин, Лайливу Маҷнун, Ҳафтпайкар ва Искандарномааш расидаанд, ки аз намунаҳои беҳтарини равияи тасаввуф дар адабиёт ба шумор мераванд. Мақомот дар Тоҷикистон январи соли 2017 гуфтанд, дар ин наздики 2000 масҷидро бастанд ва далели ин тасмим ба гуфтаашон шикояти сокинони маҳалҳои атрофи ин муассисаҳо будааст. Вале ҳомиёни озодии виҷдон гуфтанд, дар асл ин тасмими худи мақомот буда, ҳадафаш маҳдуд кардани шумори муассисаҳои динӣ ва ибодатгоҳҳои бо ташаббуси мардум сохта шуда мебошад. Созмонҳои ҳомии озодии виҷдон Тоҷикистонро барои торафт маҳдуд кардани ҳуқуқи намозгузорони мусалмон ва бархе дигар гурӯҳҳои динӣ танқид мекунанд. Дар Тоҷикистон андози арзиши изофашуда дар соҳаи сохтмон боло бурда шуд. Агар то поёни соли 2018 ин андоз 5% буд, баъди январи соли 2019 то 18% афзоиш ёфт ва ба таври мустақим ба нархи манзил ва хонаҳои нав таъсиргузор шуд. Дастрасӣ ба замину хона ва сифати бади биноҳои навбунёд яке аз мушкилоти доғи Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият шуд, чун афзоиши аҳолӣ дар кишвари камзамин эҳтиёҷ ба сарпаноҳро пуршиддат мекунад. Дар пайи боло рафтани қурби рубли русӣ дар баробари доллари амрикоӣ дар биржаи Москав, афзоиши пули русӣ дар бозори нақди Тоҷикистон низ мушоҳида мешавад. Нархи 1000 рубл дар бозори арзи Тоҷикистон 148 сомонию 50 дирам муайян шудааст. Ин рақам дар муқоиса ба рӯзҳои ахир 50 дирам бештар аст. Навиди бомдодиро тамошо кардед. Назару пешниҳодҳои худро дариғ надоред. То фардо дар ҳамин вақт Худо нигаҳдор.